Ассалому алайкум, дӯстон ва тамошобинони сомонаи Рахш ТЖ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд мошинои нав нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон арзон. Агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, марҳамат, сурат, маълумотча дар WhatsApp, имо, экранбуда рӯӣ кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза қабул кардем мошиное, ки срочный, бо нархҳои арзон арзон. Хундай Аксент рӯӣ карданд, ки бо нархи арзон ҳастаем, ва Мерседесҳои сечка объёмный, дута дига сечкаҳои объёмный ҳастасон, азиз. Опелои Астра дар кузови хэтчбек ҳастаем. Тойота Кемри DXL американка ҳастад, дӯстони азиз, ва ҳастай Лада Приора бо нархи арзон, Дайво Некси д бо нархи арзон ҳастон, азиз, ва ҳастай ВАЗ 2107 бо нархи 6000 сомонӣ аст, яъне ки қариб ки 5000 да мегад метиҳем, нархи арзон ҳастаем. ВАЗ 21014 ҳастай, мошинои советский, цветои сафед, ва ҳастай Опелои хэтчбек бо нархи бениҳоят арзон ва Опели Караван, ки инашам бениҳоят нархи арзон аст, ки срочный ва курси имрӯза бошад 117 сомону 50 дирам. Мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. Мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Хундай Акцент ҳастай, бадрон, ки дар территорияи Москва, Одинцово, дӯстони азиз. Хундай Акцент соли боришаш 2007 сол ҳастае, ки сӯзишвориш бензини холӣ, мотор 1,5 литри, экономный, простой, дӯстони азиз. Коробкаш механика, состояние мошин мегад чётко, мерава, мия, 100% мошин мегад хеле ки дасти як бародари тоҷик монда гаштаса. Мошин мегад идеальный состояние Хундай Акцент, дӯстони азиз. Мошин мегад ҳолаташ бениҳоят тоза, салон тоза, баллон нав мегад, ходовой кардагӣ, ва нархи мошин мегад 250 ҳазор рублай, бо муомилаи хубам мегад мекунем. Мошин қарор дорад дар Москва, Одинцово, яъне ки Москва, Одинцово қарор дорад. Бо мегад 250 ҳазор рубл бо мегад муомила мекунем, тоқа суми холи алиш палиш намешад. Баллонш пачкаем, салоншам тоза кардем, хеле светаем. Хоб, прямой рақамҳои Россия ахираш кор мекунад, ки прямой рақамҳошон кор мекунад, дар рақамҳошон ватсапам доранд. Кадоме шумо дар Хундай Акцент, дӯстон, Акцент ки лозим бошад, марҳамат, занг занем, бештар маълумот гирен. Нашод сумуш мега арзон, муомилаи хуб дорад. Марҳамат, кадоме дар даркор бошад, маълумотои пурраша гирем. Ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дошта бошанд, хоҳад ки дар канали мо реклама мондаанда, марҳамат, дар рақамҳои 885 12 20 ватсап имо дорем, кор мекунад, рӯи кунед, реклама мемонем. Лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, навора то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Опел Астра Ҷ ҳастаи, бадрон, ки дар кузови хэтчбек, соли боришаш 1999 ҳаста, ки сӯзишвориш газ, бензин, гази ёрачорам дорад. Объём мотор мегӯяд 6,16, коробкаш механика. Состояние мошин мегӯяд чёткай, мошин мегӯяд идеальный состояние, мегӯяд мошинча созае. Дӯстон азиз, мошин мегӯяд яксола ҳуҷҷат, ходовой мегӯяд 100%, мегӯяд ҳамаш мегӯяд кор мекунад, тоқа суми холӣ катяем. Нархи мошин мегӯяд 37 000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Кӯлобда. Нархи мошин арзон, 37 000 сомон аст, бо камтар муомила мешавад. Қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб. Хоб, рақамҳои мегафони дастии ахираш 30 70, дуюмаш рақамҳои Вавилон ахираш 53 80, ишта ватсап доранд. Кадоме шумо ки хеле Опели Астра Ҷи последний выпускҳои, мақсад ки 99, уже 2000 мисол мехӯрад, марҳамат, дӯстони азиз, бо ҳуҷҷатам дошта метавонед занг занед, маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. Срочный, нархшам нархи арзонае. Ва шахсоне ки ягон мошини фурӯшӣ дошта бошанд ё ки мақсад хона, замин, квартира хоҳанд ки реклама дамонданда, дар рақамҳои 885 12 20 ватсап, имо, телеграм дорем, рӯи кунед, мо рекламада мемонем. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мерседес Бенц С класс аст, бадрон, ки сечка, соли 6 1995, сӯзишвориш газ, бензин, гази еврочорам дорад. Объём мотораш 2 литра, коробкаш механика. Состояние мошин мегӯяд беҳтарин, мошин мегӯяд 100%. Мошин 10 моҳи дига тонировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, аккумулятораш пачка, чорта баллон мегӯяд 70%. Мошин мегӯяд полный ход, мегӯяд объёмный кадаги, дӯстони азиз. Хоб, мошинча, дӯстони азиз, мотор звера, ягон камбудӣ надорад, дӯстони азиз. Фақат гази еврочор дорад, мегӯяд ки бисёр мегӯяд бензин кати гаштага ва алиш намешад, то қад суми хӯрад, дӯстони азиз, ва леди 400 сомона дорад. Общий мошин идеалия, дар наворхтон десе чихе тоза кард. Нархи мошина мегӯяд 50 000 мегӯем, бо муомилаи хуб мегӯяд мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, объёмный кадаги, моторш 2 дусонад. Мошин мегӯяд идеальный состояние. Чӣ хеле гуфту, тонировка ва ҳуҷҷат 10 моҳи дига ҳардушон срок доранд. Ай 50 000 муомила мешавад. Хоб, рақамҳои соҳибшон: якумаш Мегафон дастӣ, ахираш 4116, дастии прямой. Дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 8300, ишта WhatsApp дорад. Мошинча мегӯяд, соза мегӯяд, ягон расходча нагуфтиам. Бо кадоми шумо ки мехарем, бо занг занем, маълумотҳои пурраша аз соҳибашон гирен. Дӯстони азиз, лайкира занем, фаромӯш накунед ва навори моро поделиться кунед, навора то охираш тамошо кунед, чунки навор дад сунат мошини арзон бисёрае. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Тойота Кемри да астае, ки американкаи, алиш ба мошино, ки дар территорияи Россия боша, алиш мешавад. Тойота Кемри д американкаи XL, соли бароишаш 2010 сола, сӯзишвориш газ, бензина, гази ёрочорам дорад. Объём мотораш мегӯяд ровно 2,5, коробкаш автомат, сайсари мошин бадарон беҳтаринае. Ҳуҷҷатҳои мошин, дӯстони азиз, буд шидагиае. Кондитсионер, электропакет, дӯстони азиз, салон тозак, пробегаш 197 ҳазора мегӯяд соҳиб шон. Маслаш алиш кардагиае. Мошин, дӯстони азиз, ҳама чизош алиш кардагия, ҳуҷҷата мекунӣ, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Хоб, ва сумаки мошина нархаш 105 ҳазор сомонӣ аст, нархи ахироншае, дигар арзон мегӯяд намешавем, намешавад. Ва вариантҳои алиши, дӯстони азиз, ба мошине, ки дар территорияи Москва, Россияда боша, мошиное ки мошини боша, агар Кия боша, ки Хундай боша ё ки ягон Хундай Солярис, дӯстони азиз, ҳамин хел. Ва хай, дигар намун вариантҳоро боша, мегӯяд, мошин боша, пешниҳод кунанд, бухай мақсад ки маслиҳат мекунем. Нархи мошин сумаки 105 ҳазор сомон аст, нархи ахироша, дигар арзон, чон қимат гирифтага, не ки бози аз сабаби ки мисол ки дар Москва мега мошин мегирем, ба хотир алиши ё ки сумаки 105 ҳазор ахир шая. Мошин дар шаҳри Душанбе, дӯстон азиз, айни ҳол қарор дорад. Хоб, прямой нами рақамҳои Россияи соҳиб шуда, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам дорам. Кадоме ки дар Россия дора мошине, ки Тоҷикистон дар алиш мекунад, марҳамат, алиш кунем. Кадоме ки сумаки мехарад, 105 ҳазор сомонӣ аст, дигар ягон дирам арзон мешавад, беҳуда мегӯяд, нороҳат накунед. Хоб, лайкҳоро занед, фаромӯш накунед, дӯстони азиз, ва наворро то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Боз як Мерседес Бенц класс аст, бадрон, ки сечка, объёмный, срочный, объёмный, соли буришаш 1999 ҳаста, ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 8 литра, коробкаш механика, состояние мошин мега чётко, мошин идеальный состояние. Мошин дута электропакет, задний мост аз камтар мегад овозора, инамқа расход ва баллонш мега 80 фоиза. Ҳуҷҷатош мега 3 моҳи дигар мондагӣ, салон тозакай ва, дӯстони азиз, люкам дорад. Мошин мега чёткай, неми задний мост камтар мега овоз дорад, инамқа камбудияе. Ба хай, бухтун бо ай пеш мошина рафта мебинед. Дӯстони азиз, нархи мошин 50 000 сомон аст, ки боз мегӯяд муомила мекунад, нархи простой сечка мондия нақша 50 000 сомон аст. Дисковой ромашка, баллони ҳолати баллонаш як 80% аст. Азиз, салоншам тоза, ки нархи мошин 50 000. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, дар яъне ки Хуросон уялӣ. Хоб, прямой рақамҳои Мегафон дасти, ахираш 0293, Тоҷикистон. Дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 6160, ишта WhatsApp доранд. Ягон савол доред, ягон маълумоти иловагӣ боша оиди ан сечка фаҳмидан, шумо занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳам. Ва кадоме ки мошини фурӯшта боша, марҳамат, рӯй кунем, мо реклама мекунем. Лайкҳоро занед, навора то охираш тамошо кунем. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ Приора ҳастаи, бадрон, ки срочный, соли буришаш 2008 сол, сӯзишвориш газ, бензин, мотор 6 литра, коробкаш механика, состояние мошин мега созае. Дӯстони азиз, мошин мегӯяд кори электрикӣ дорад, мегӯяд тамом ҳуҷҷатош мегӯяд буд шудагай. Нархи мошина мегӯяд 22 000 мегӯем, бо хай катишон муомила мекунед. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Фақат мегӯяд дар расходи мошин камтар кори электрикӣ дорад, тамом. Ва нархи мошина 22 000. Рақамҳошон ҳастанд Мегафон. Кадоми шумо ки лозим аст, марҳамат, занг занед, маълумотҳои пурраша гиред. Шахсоне ки дар ҳамин навори мо агар мошини маъқулӣ наёфта бошанд, мошини маъқулишона дар комментарий нависед, ки кадом маркаи мошин ба шумо лозимае, мо дар видео оянда ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. Шумо ҳам лайки назанед, фаромӯш накунед. Ва кадоме ки метавонад, ҳамин ссылкаи навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram, дигар сайтҳо поделиться кунед ва чӣ маркаи мошин лозима нависед, пешкаш мекунем. Мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае, ки Дайво Некси д ҳастае, дӯстони азиз, ки Дайво Некси яке диш кардагиан обшин, соли буришаш 1994 ҳастае, ки сӯзишвориш газ, бензинае, мотор 6 литрае, коробкаш механикае, состояние мошин мега созае. Мошин 9 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад, дӯстони азиз. Газ мега дорад, кор мекунад, моторш мегад вагонай, соат бори мегад кор мекунад. Мошинча мега зурае. Нексия яга д кадага, дӯстони азиз, фақат ки бампери ақибаш камтар кор дошта, хай, ихе нормальный. Нархи мошин бениҳоят арзон аст. Нексия яга д кадагиам, чор диска, хеле краска расход доштае, косметический кор. Нархи мошина мега 9500 мегем, бо камтар арзон мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. 9500 сомон, то қасуми холияе, алиш палиш намеша, ходовойшам мега зурай ва системаи музикао, колонкаошам мега идеальный, зурай. Хоб, прямой рақамҳои Мегафони соҳибшона аст. Кадоми шумо ки мехарен, занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. Ва кадоме ки ягон мошини фурӯшии хона дора барои реклама кардан, рақамҳои мо 885 12 20, WhatsApp, имо, Telegram дора, роӣ кунем. Мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки Opel Astra F дар кузови хэтчбек, срочно. Соли 6 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1,6 литра, коробкаш механика. СССР. Мошин мега созае, мошин мега хай соза, мега маълумотша нагуфтиам, бо хехтон мепурсен. Нархи мошина мега 20 000 мегем, бо арзон мегад мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 94 сол, нархи мошин 20 000 сомон аст. Савдо, рақамҳои соҳибшон дар поёни видео. Ва дӯстон азиз, шахсоне ки мисол мошин харем, мисол чизе ки мехарем, дар комментария мо нависед, мо дар видео оянда пешкаштон мекунем. Шахсоне ки дар ҳамин навор агар наёфта бошед, мақсад ки мошини маъқулитонад, фақат ки нависед кадом маркаи мошин, то чанд сомона, мо пешкаш мекунем. Ва касе ки ягон мошини фурӯш дошта, марҳамат, роӣ кунед. Дар аввал дар болои мисол навор аст номбари ватсаи мо, роӣ кунед, мо рекламада мемонем, чизе ки барои фурӯшӣ бошад. Мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 21014, соли 6 2004 сол ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1,5 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега соза, ҳуҷҷатош мега буд шидага, дӯстони азиз, ходовойшам бол мена, мотор, коробка мега 100%. Хоб, салоншам сода, ина светои сафед. Нархи мошина мегад 15 800 сомон мондиан соҳибош, бо камтар арзон мекунем мегад. Мошина айни ҳол қарор дорад дар пойтахт. 15 800 сомон нарх аст, соҳибош худаш ҳамин хел мондае. Хоб, кадоми шумо ки маъқул аст, ки мехарен, азизтон азиз, рақамҳошон аст Мегафон, ахираш 88 78, занг занем, маълумотҳои пурра аниқша гирем. Навори моро то охираш тамошо кунед ва дар WhatsApp, имотон ссылкаша поделиться кунед ва чӣ фикре доред, дар комментария нависед. Дӯстони азиз, ягон мошин бошад, нависед, мемонед. Мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ ҳастае ки ВАЗ 2107 бо нархи арзон, срочно. Соли 6 2002 сол, сӯзишвориш бензин, дӯстони азиз, бензини холӣ, мотор 1,6 литр, коробка механика. Мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор. Мошин мега соза, хай, мақсад ки хеле краска ҷои пӯсидагӣ дорад. Нархи мошина, дӯстони азиз, 6000 сомон гуфтесиам, бо арзон мегад мекунем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомида. ВАЗ 2107, 2002 сол, нархи мошин арзон, дӯстони азиз, бениҳоят нархи велик. Ва рақамҳои соҳибшон раста рақамҳои Тисел. Хай, дар навор дӯстон, мошин камтар кор дорад, лекин нархи арзона, арзанда, дӯстони азиз. Агар ҳамин сол краскаш ҳамира, нархша ай 18 000 боло мемонданд. Метавонед ки фикр кунем, баъд дар ҳамин яка занг занем, маълумотҳои пурраша гирем, дӯстони азиз. Ва хоҳиш мекунам ки ҳамин меҳнатҳои моро қадрдонӣ кунед, лайкира фаромӯш накунед, занед ва фикри худтона дар комментария албатта нависед. Мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастае ки дар кузови караван, универсал, соз, срочно. Соли 6 1994 ҳастае ки сӯзишвориш газ, бензин, мотор 1,6 литра, коробкаш механикаи. Мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Дӯстони аз, мошина мегӯяд ки нормальный, мотор мегӯяд созай, ҳуҷҷат мега дора, балоншам ҳолати кораи, светои сафеда. Мошин шарда гаштаги, мошин соза мегӯяд, хай, каравана инами сол 94 сол. Нархи мошина мега 18 000 сомон мегем, бо арзон кардан мегӯяд метиҳем. Мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 18 000 сомон аст, 94 сол, бо арзон мешавад, ҳуҷҷат дорад, балон соз, мотор соз. Прямой рақамҳои Вавилони соҳибшуна, дӯстони азиз, кадоми шумо дар ки маъқул ва даркор бошад, марҳамат, занг занед, маълумотҳои пурраша гирем. Ягон реклама бошад, дар рақамҳои боло буда рои реклама мекунем. Ин буд навори имрӯзаи мо. То видеои оянда.